Ишқ зебо аст, агар он самимӣ ва ҳақиқӣ бошад. Зиндагӣ канори оне ки дӯсташ медорӣ зеботар аз онест, ки тасаввураш мекунӣ. Тарона бахшида мешавад аз номи Комрон ва ишқу зиндагиаш Мавлуда. Мавлуда. Як рӯз Комрон ном ҷавоне аз ҳавасҳо ва ишқи худ бароям қисса кард. Аз фарқи байни ин ҳарду, аз ишқе ки баъди беэҳсосиву бедиливу беаҳамиятиҳо дар қалбаш барои ҳамеша ҷой гирифт. Воқеан, ишқ муқаддас аст, бо он шарте ки дар он покӣ дида шавад. Ман дар деҳа зиндагӣ мекунам ва дар даврони мактабӣ ба ишқу ошиқӣ гуфтани ҳарф тамоман бовар надоштам, мегӯяд Комрон. Хеле беаҳамият будам. Нисбати ҳеҷ духтаре ҳисси муҳаббат дар қалбам вуҷуд надошт ва дар бобати ишқам тасаввуроте надоштам. Бо духтарони зиёде ҳарф мезадам, аммо бидуни эҳсос, бидуни дӯст доштан, бидуни ишқе. Фикр мекардам, ишқ дурӯғ аст, аммо на. Мо бар ин писароне ки хелеҳоро ба эҳсосашон бозӣ мекунему худ беэҳсосем, хеле сахту самимӣ ва фақат ба як нафар ошиқ мешавем ва ин ҳам дар ишқи худ мардонавор истодем, яъне қалби худро танҳо ба як нафар ва барои ҳамеша месупорем. Хулас, мактабро хатм карда, ба шаҳр омада донишҷӯ шудам ва дар донишгоҳ низ ҳамин гуна идома додам. Духтарҳо дар зиндагиам меомаданду мерафтанд, ҳеҷ эҳсосе нисбаташон надоштам ва ба омадани ҳеҷ кадомашон на шод мешудаму на ба рафтанашон ғамгин. Як рӯз бо ҳамсоя духтарамон бо номи Мавлуда ҳарф задам. Духтаре хеле ҳам зебо, ҳам гапгир ва ҳам намозхону китобхон буд. Фикр кардам, ӯ низ мисли дигаронашон меҳмони қалбам аст, меояду меравад. Эҳсосе нисбаташ надоштам. Бо эҳсосу дилу зиндагиаш мисли дигаронашон бозӣ мекардам. Замоне шуд, ки духтар беандоза дӯстам дошт. Ба тамоми ҳарфҳоям мекардагӣ духтар гашт, аммо ман бошад нисбаташ тамоман бепарво будам. Хулас, курси се мехондам, ки як рӯз барои дидан ва суҳбат кардан ба хонаашон рафтам. Медонам, ки ин як хатои бузурги ман буд, аммо мутаассифона модараш он ҷо моро бо ҳам дид ва ҳамон ҷо беихтиёр ман ба модараш қоил шудам, ки духтаратонро дӯст медорам гуфта. Ва ҳамин ҳарфам шуд меҳмони ҳамешагии қалбам. Ибрози ишқи беихтиёрӣ ин ҳарфи дилам буд, ки забонам баёнаш кард, вале ин ҳама муддат намедонистам, ки ӯ дар қалбам маскан кардааст. Бо ҳамин ман донишгоҳро хатм кардам. Зиндагӣ ва ишқи духтар маҷбурам кард, ки ба Русия биравам, то кор карда, ба чӣ мушкилие ки набошад, духтарро ба занӣ бигирам. Рӯзе ки бояд мерафтам, модари духтар бо баҳонаи духтарро беморхона назди холааш мефиристад, то мо якдигарро набинем гуфта. Ман афсӯс мехӯрам, ки рӯзи омаданам он симои зебои ӯро надидам ва амонатие доштам барош, ки онро ҳам дода натавонистам. Сад афсӯс, ки ҳар кие ки ишқи пок дорад, дар он ҳатман ранҷу азобе ҳаст. Ман барои бо ӯ расидан хонаводаамро ҳатто ба дод овардам. Ҷое шуд, ки модарамро маҷбур кардам, то ба модари духтар занг зада розигиашро бигирад. Модарам ки модар аст ва барои фарзанд ҳама корро мекунад, вагарна модарам як бор на, Даҳҳо бор ба модари духтар занг зад, аммо ҳар дафъа ҷавоби рад гирифт. Чун мо ки аз деҳа будем, модараш танҳо роҳи дурро баҳона мекарду халос. Дар асл дарк мекардам, ки модараш ба хотири як иштибоҳи ман маро дигар чашми дидан накард. Бо хонаводаам баҳс мекардам, маҷбур мекардам, ки боз бипурсам, боз занг бизананд. Исрор мекардам, ки ба ҷуз он духтар ман касе дигарро намехоҳам гуфта. Дар воқеъ ман ошиқи он духтар шудам, ошиқи сархамияш, ошиқи сатраш, ошиқи китобхон будану худотарс буданаш, ошиқи муомилаи хубу эҳтиромаш, ошиқи хоксориву садову хандаҳояш. Ман воқеан ошиқи ӯ шудам ва ба ҷуз ӯ каси дигареро канори худ ҳатто тасаввур карда ҳам наметавонам. Бинобар ин бозам такрор ба такрор исрор мекардам, ки танҳо ҳамон духтарро мехоҳам гуфта, ва модарамро водор сохтам, ки бидуни огаҳии хонаводаи духтар ба хостгорӣ бираванд. Бо вуҷуди оне ки тариқи телефон даҳҳо бор ҷавоби рад доданд, вале модарам ба хотири хушбахтии ман боз ҳам рафтанд. Аммо бозам ҷавоби рад гирифтанд. Духтар аз шаҳр буду мо аз деҳа, ва модараш боз ҳамон баҳонаро шурӯъ кард. Чун духтар ки як фарзанди хонаводаашон ҳаст, модараш дур аст гуфта розӣ нашуд. Аммо ман омода будам ва ҳанӯзам ҳастам то барои духтарро ба даст овардан ба кулли дунё биҷангам, ба ҳама муқобил бароям ва барош ҳама корро бикунам. Мо имрӯзҳо аз ҳам 2 солу 8 моҳ мешавад, ки дурем, аммо омодаам, ки тамоми умр интизораш бошам то модараш розӣ шавад. Ман фақат интизори ин лаҳзаам. Намедонам, ин чи аст, ин оташе ки қалбамро месӯзонаду рӯз то рӯз бештар мешавад. Намедонам, чи аст, аз ишқ дида бештару бештар. Ман вақте ба модараш суҳбат кардам, маро шунидан нахост ба хотири ҳамон иштибоҳи кӯчакам, ки Худованд шоҳид аст, он ҷо ба ҷуз суҳбат ҳеҷ чиз набуд. Ҳар як модар хушбахтии фарзандашро мехоҳад, аммо чаро модари ӯ на маро ва на духтарашро дарк намекунад? Чаро, чаро баъзе волидон ин гунаанд? Ягона фарзандашро ман бештар аз худам бо тамоми вуҷуду ҳастиям дӯст доштам, ӯро кулли зиндагиам сохтам. Дигар чӣ мехоҳанд, ки ман накарда бошам? Ҳайронам. Ман дар ҳар намозам аз Худованд мехоҳам, то маро бо ӯ якҷо гардонад. Ҳамеша барои ин дуо мекунам. То имрӯз миёни мо боре нофаҳмӣ нашудааст, чун мо ҳамдигарро хеле хуб дарк мекунем ва хеле эҳтиромам мекунад, хеле. Пас чӣ гуна дӯст надорам онеро, ки тамоми хислатамро бардошт мекунад, онеро, ки ба ҳар як суханам итоат мекунад, онеро, ки диламро намешиканад, онеро, ки беандоза дӯстам медорад ва бори сӯям садо баланд намекунад? Ӯ арзанда аст ва он ишқи бузурги қалбам арзанда аст. Он кулбае, ки дар қалбам барояш сохтам, ҳеҷ гоҳ иҷозат намедиҳам, ки касе харобаш кунад. Вале мутмаинам, ки агар мо бо ҳам бирасем, хушбахттарин оила мегардем. Ҳатто шуд ҳолатҳое, ки вақте сахт пазмонаш мешудам, ашк гулӯгира мешуд. Ин аст, ин аст нишонаи муҳаббатам, ки бидуни ӯ нафас кашидан бароям хеле душвор аст. Ӯ номуси ман, ҳамсари ояндаам ва модари фарзандонам мешавад, иншоаллоҳ. Фақат аз Худованд мехоҳам, маро бо ӯ якҷо кунад. Дигар чизе намехоҳам, чизе. Мунтазир ҳастам, ки модараш розӣ шавад ва лозим шавад, тамоми умр мунтазир мемонам. Охир ӯ меарзад ба ин интизориҳову нигарониҳову пазмон шуданҳоям. Ӯ меарзад. Медонад, ки дӯсташ медорам ва боз мехоҳам дубора, на, садбораҳо барояш бигӯям: азизам, дӯстат медорам ва ман ҳамеша бо туям.